ассалому алайкум дӯстони азиз, созе нағзен технодом омадагем иҷода аксияи беҳтарин рафтаистай дар тамоми намуди анами техника. Марамат биненда шок цена газ плитара диден чанд сум кардиян 2999 сомон бо се таи дига туҳфатон метиҳанд. Аз ин намудо беҳад бисёр доранд, чанд моделш ҳастай. Марамат шумо бо муроҷиат кунед, ман рақамашона мемонам, бо пурратар аз хичон маълумота пайдо кунед. Холодильник, блендеру, мисол утюгу, пилисосу чизе дар корайтона, телевизорҳои фасон диден, баъд инчунин мошинаҳои ҷомашӯишона диден, чихо хушрай супер акция, шок акция рафтаистай, ҳам нархошона арзон кардагиянд, ҳамашда туҳфа мондагиянд. Ина марамат ҳатман биёен бозори Корвон, бинои парковка, пушти истгоҳ, пушти остановка. Диден холодильникҳои чихо фасон доштиянд ва ира бинен духтаро баъд микроволновкаҳоям чӣ моделе ки нав бромадагия иҷода пайдо мекунен. Ҳама намуди техникашонда гарантия доранд дӯстони азиз. Марамат нархҳои беҳтарин. Газплитора диден чихо интихобш бисёрай. Мана чӣ намудош дар корай ҳатман муроҷиат кунен, бо пурратар шумода мефаҳмонанд. Таро як бори нав омадай дар технодом нигоҳ кунен, телевизорҳои фасон медонен чӣ хелай бе кабел, бе антенна 150 канал мегира. Нигоҳ кунен бе пул. Марамат каседа дар корай ҳатман технодом биёен. Анамхе телевизорҳои фасон овардагай навинка оригинал. Ира бинен чихо хушрувай. И калонша и размериш чанда ира? Анами 7000 сомонай бо падарка. 65-ш 7000 сомонай бо туҳфа дора. Ана ин 60 чая? И 55-ш чанд сомай? 5000. Иам туҳфа дора. А инаш бошад тамошобинони азиз размериш 50 ая? Ина диден 50 оригинал, чени 65 хитои размериш нигоҳ кунен. Беҳад хушрӯ бо туҳфа дора. 3999 сомонай бо туҳфа дора. Чӣ хеле гуфтум новинкая духтаро бе кабел 150 канал мегира. Каналҳо ҳама каналҳои зуранд. Марамат метавонен бо маълумоти бештара аз хичон пайдо кунен чӣ хеле истифода мебаранд. Марамат ира бинен чихо хушрӯ. Бозори Корвон, парковка, пушти остановка. Рақамашон аст дар рӯи экран. Бинависен бо суроғаи аниқаш модам мефаҳмонанд. Доставка низ доранд духтаро. Наворда наомадастай, леки бовар кунед бинед чӣ қадар калонае. Ичум 80 хитои мешава, 75 хитои анами размерай. Леки ина оригинал 65 тоза. Марамат метавонен ина биёен бо айпеш бинен. Чӣ хеле гуфтум бо туҳфа дора. ёра харидорӣ мекунед бо туҳфа дора. Дигар намуди телевизорҳоям ҳастай технодомда. Аями 32 сар када дорена? Ина ин намуд доранд. Диден 46 смарт доранд. 1699 сомон бо туҳфа дора. беҳад телевизоршон хушрӯай качествени бор бисёр мепурсен. Марамат технодом биёен, техника гирифтанӣ бошен, ҳатман биёен. Ина чӣ размер дар корайтона бинависен, бо шумода мефаҳмонанд нарх навошкати. Чизе ки бо аҷа харидорӣ мекунед бо туҳфатон метиҳанд. Супер акция рафтаистай тамошобино дар стиральни машинко нигоҳ кунед. Мошинаҳои ҷомашӯӣ беҳад хушрӯ, баъд ҳам арзон кардагиянд, ҳам туҳфа мондагиянд. нигоҳ кунед 7.5 килогара дар 3999 сомон харидорӣ мекунед. Як микроволновкаи фасони хушрӯра соҳиб мешавен. соҳиби анамин туҳфаи беҳтарин мешавен духтаро. Марамат агар омада натонен дархост кунен, доставкатон мекунанд. нигоҳ кунед анаи стиралкаи 8 килогара вақте мехарен, ҳамин нарха диден 3999 сомон. Як пилисоси дига ки и пилисос худаш нархш 1200 сомай, и шумода туҳфа меафта. Марамат доставка доранд. хоҳен агар омадан биёен ҳатман бозори Корвон, бинои парковка, пушти остановка. рақамашона ман мемонам. барои маълумоти бештар бо муроҷиат кунед. нигоҳ кунед иҷода стиралка бисёр доранд. ҳамаш да аксия рафтаистай, ҳамаша арзон кардагиянд. тамошобино ира бинед. анаи бошад 3 килограмма ваяй 6 килограмма яй 2999 сомон. LG сета туҳфа дора дохилишда. хулас беҳтарин интихоб дар технодом. иҷа техника бисёр доранд. тамошобино нигоҳ кунед ҳама намуди мошино, телевизор, холодильник, чизе ки дар корайтона метавонен аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунен. барои маълумоти бештар рақамашон ҳаст. марамат муроҷиат кунен, бо шумода мефаҳмонанд. ишам бинен иш 3999 сомон 8 килограммаи LG бо туҳфа дорад. тамошобино ира бинед. ишда агар хоҳен микроволновкара мегирен, хоҳен ҷошта пилисоса мегирен.
анами стабилизатора бисёр пурсида буданд ки яке бозор да дидед навор гиред нарх навоша мо фаҳмем ина духтаро технодом да омадай нигоҳ кунанд ин барои свет мурданай ҳама медона ина қувваи барқ метиҳад бинанд чихел хушрӯ 10 киловатташ бидай ҳамин токи паста ай 95 то 220 волта мебардорад 2700 сомон ана иш 15 киловатташ ҳастай 3700 сомон ана баъд инчунин ҳастай 30 киловатташ 5500 сомон марамат касседа дар корай дархост кунен به هر چیزی ضروریه درخواست کنین در وقت شما دستافکا میکنن یا که بیاین بازار کاروان پارکوفکا پشت ایستگاه پشت استانوفکا رقمشون من میمونم برای معلوماتی بیشتر مراجعت کنین با شما میفهمونن.